Дӯстон, ҳаматон созон хубем ва имрӯз бошад видео дар бораи доставкаи магазини Реалфон мешавад. Ҳозир ма дар три метроём ё чорта телефон заказ кардагиам, ҳар ҷо Южный ворота, короче, Садовод, всё, короче, Рубная, короче, бисёр ҷо доставка кардагиам, се-чорда бо дигароша ба дига бачаҳо будашам, ман чорча гирифтам ва имрӯз бошад видео дар бораи имрӯза видео бошад дар бораи доставкаи магазини Реалфон мешавад. Пеш аз видео бошад дар видео лайк мемонем, дар канал обуна мемонем ва давоми видеоро тамошо мекунем, ки доставка кардани магазини Реалфон. Ва гуфта мемонам, доставка дар тамоми метрои Россия бошад, ҳам Москва бошад, то метро доставка мекунем, бошад 300 рубла. Ва ин бародарамон телефон заказ кардагия, ҳозир ҳамаша подробно нишон дода мерем. Доставка овардем. Я бошад якум доставка трубная меспорем. Хтом анами трубная ака. Мушкин ака дадри пакет чи аст, чи телефон заказ кардагитон. Ҳам чизи заказ кардаги боша, ҳам чиза овардем ака. М Horse A14 заказ карда буда, қати powerbank подарка. Ҳам ака. Нархи боша 8,5 ҳазор рубл, телефона ҳуйскин ака, гарантия тамошан дадри пакет шаста. Гуфта стеклоша бизанен ака? Ҳуй кардиан, барои аввал мегунда стеклоша задиан. И блок дрени коробкаи зард шукра чехоли прозрачный хеле заводской мешавад. Нархи телефон 8,5 ҳазор рубл. Ва бо сета дига доставка. Ва дуюм доставкаи мо бошад Южная ворота буд. Южная ворота уже омадем 15 бихӯд. Ва ҳозир ака дар склад кор мекард, ҳозир даста телефон мебиёд ва дарси мебинем. Панҷа Южный ворота овардем, ака бинеш телефонда. Ака, дадриш итила 70 машинка, машинка универсальный. Вақте я уша телефони итила 70 заказ кардадан, қати гарант кавом ака. Вақт надошта ака барои проверка, гап нест ака. Гап нест ака, салом бошед, хоб, гап нест. Ушта телефони М Horse A14 8,5 ҳазор рубл, ранги акаи трубная заказ карда ва наушник подарка. Под наушники беспроводной подарка баромадаги. Дар ҷо шуд телефон худаш свети титаниум, да ини коробкаш бошад стекло, чехоли прозрачный, худаш телефон 13 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, дар ини коробкаш бошад 10 ватта бистра зарядка дорад, ай модели М Horse. Ва котельники овардем, яда бошад ака хушон омадан ай адресшон. Ва телефони Redmi Note 13 памяти 828 проверка карда, ҳозир гиронш карда мебинанд ва подаркаш бошад powerbank 10000 мача буд. Ва шуморо метавонед заказ кунед дар номерои рӯи камдагӣ, то метротона доставка карда метавонед.